рависати корҳои дохилии вилояти Хатлон рӯзи 6 марти соли 2024 аз боздошти як зани 44-солаи сокини ноҳияи Дӯстӣ ё собиқ Ҷиликӯл бо иттиҳоми мардумфиребӣ ва машғул шудан ба фолбинию серу ҷоду хабар дод. аз ҷумла кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Дӯстӣ бо доир намудани чорабиниҳои санҷишӣ як нафар зани 44-солаи сокини ин ноҳияро ки бо ҳар гуна макру найрангҳои ба худ хос ба серу ҷоду ва фолбинӣ машғул буд боздошт карданд. бино ба гузориши милитсия, Бекмуродова Бебисанг соли таваллудаш 1980 бо истифода аз ҳар гуна ашё ба муштариён ваъдаи беасос медод ки гӯё серу ҷодуро аз бадани онҳо бароварда барои муносибатҳои оиладорӣ, меру муҳаббати хонаводагӣ, кушоиши кор, дармони дард ва ҷимбарорӣ ба онҳо гӯё кӯмак мерасонад. бештари муштариёни ин нафар ба ном фолбину ҷимбарор занон буда бо маблағҳои ангуфт аз мушкилосонкунии хеш дармони дардашонро меҷустанд. дар ҷараёни санҷиш зимни аз назаргузаронии манзилҳои истиқоматии номбурда, қулфу калид, хонаи занбур, мӯи сар, сӯзану ришта ва як миқдор тумору таштоб дарёфт ва мусодира карда шуд. гуфта мешавад дар гузориш вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба Бекмуродова Бебисанг парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда додгоҳ ӯро барои машғул шудан ба фолбинӣ ва серу ҷоду ҷарима баст. дар Тоҷикистон аз соли 2006 фолбинӣ ва серу ҷоду қонунан манъ карда шуда барои он дар қонунгузорӣ ҷазои маъмурӣ пешбинӣ шудааст.